алейкум ба кулли мардуми мусалмони тамоми дунё саломи хидмат ба ҳар якатон мерасонам. модарони азиз, хоҳарони азиз, апаҳои азиз, акаҳои азиз, бародарони азиз, касое ки тамошо мекунед, саломи хидмат ба ҳар якатон мерасонам. гуфтанастам ки бародари азиз, имрӯз нархҳои билетҳоро ба шумо мегӯм, ана гӯш кунед ва мақсад чӣ кунед. марҳамат дар номери поёнбадагӣ занг бизанед ё ки дар ватсапи мо бинависед. бародари азиз, ай Москва сар мекунем, баъд аз Тоҷикистон ин тарафа. Домодедов Кулоб 4400 рубл. бародари азиз, ногуфтамона пеше ки мегӯм ки анами тарафда нархҳо ҳамаш мебирояд. ай Домодедов Кулоб 4400 рубл сар мешавад. ай ҳама арзони рӯзу ҳастай. ана Шереметов Қурғонтепа бошад, ай 4200 рубл сар мешавад. ана Душанбе бошад, бародари азиз, аз 6300 рубл мақсад намхе сар мешавад то 7-8000. ана чӣ ном дорад, Хуҷанд бошад, агар ай 7900 рубл сар мешавад. бародари азиз, Хуҷанд мақсад Жуковский Хуҷандай. ана Душанбе Жуковский астай, арзонаш. бародари азиз, ай Душанбе бошад, бародари азиз, Душанбе Москва, ай Душанбе Жуковский мепарад. ана чӣ ном дорад, ай 20300 рубл сар мешавад. ана Кулоб бошад, ай Кулоб, бародари азиз, ай Кулоб ана тарафи Домодедов бошад, ай 16000 точниш намедонам, ай 16800 бошад. ҳамин нархҳо ҳамаш дар бари ҳар ҷойро мегӯм, нархҳоша мондан мегирам, буда вақти монтаж 16000 чанқа бошад, намедонам точно 16800 ба фикрам мехе сар мешавад. Қурғонтепа ҳамун нарх 16900 800 сар мешавад. ай Тоҷикистон Қурғонтепа Шереметов аст. Кулоб Домодедов, бародари азиз. Хуҷанд бошад, ай 17800 сартайин 18000 сар мешавад. ай Хуҷанд Жуковский или Домодедов. барои бародари азиз, агар имконият бошад, ҳами меҳнатҳои моро қадр мекунем ва ҳаракатҳои моро қадр мекунем, ҳамун як лайка мемонем ва подписатсия мекунем, дар канали мо дастгирӣ мекунем ва чӣ фикр ақидаe дорем барои ҳами пешрафти канали мо. агар ки хоҳем, шумо бародари азиз, агар хоҳем, мо ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем, як рӯз пас бошад, 2 рӯз пас бошад, ҳамин нархҳои билетҳоро ба шумо пешкаш кунем. агар розӣ бошед, чӣ фикри, чӣ ақидаи дар комментария бинависед. имконият дошта бошем барои модаро, апо, хоҳаро, бародарое ки ғариб ҳастед ё ки Тоҷикистон меояд, барои ҳамиё видеоро поделиться мекунем. дар историҳо имо дорем, ватсап дорем, одноклассник дори, фейсбук, чӣ сайти дори, поделиться кунем с ликора моне ки то нархҳои билетҳоро фаҳманад, ба мо муроҷиат кунанд, ҳаракат мекунем ки бо нархҳои арзон аз розон дастраси шумо кунем. ҳамин номерро мебинем. бародари азиз, пеше ки мегӯм, илтимос, як бор занг задем, ҷавоб надем, значит ки занятем, мақсад ягон клиент гап достем, оформит кардем билет, бо навбати шумо мешавад. барои бародари азиз, як бор занг заде ки набардоштем, сразу бодро дар ватсап омадед ки бародари азиз, салому алейкум, ма дар фалон рӯз ай Москва фалон ҷо, ё ай Тоҷикистон фалон числа фалон нарх ҳамин дар кори билет, сразу нарх шумо дарои мекунем, менависем бародари ки фалон нарх амрӯз ҳам хелай, рӯзои арзонаш наи хелай, агар хоҳӣ гирифтан. барои бародари азиз, ами мебинем ки ҳаминҷа шердил, шермардои тоҷик ва шердилои духтарои тоҷик, занҳои модарои шердило ку киянд. касе ки дар ҳаминҷа тамошо мекунӣ, шердил бошӣ, дар комментарӣ бинавис ки фикри ақидата. барои худованд ҳамата нигаҳбон боша. подписатсия мекунем, лайк мемонем, ҳар як фикре дорӣ дар комментарӣ менависем. худованд ҳама вақт ҳар якта нигаҳбон боша. илоҳим ягон вақт дар потон хоре нахала, соҳу саломат омадем ва соҳу саломат ба сӯи ватан парвоз кунем.
ва пеши падар модар зану фарзанд баред. худо нигаҳбон.